салом алейкум мардуми шариф Тоҷикистон. Умедворам хуб ҳастед. Идибеки Бохтарӣ як ҳафташи дар СИЗОи Бохтар аст. Аз кормандони прокуратураи вилояти Хатлон миннатдор ҳастам, ки сари вақт ин ҷинояткорора пеши рӯшона мегиранд. Ҳастанд блогерое, ки рафтори Идибека доранд, бозян сари вақта. Ба ҳар як сухантон ҷавоб медиҳанд. Ӯ хаигат омодагӣ нест. Мо мардуми шариф Тоҷикистон маданияти хуб дорем. Шумо ба ном блогеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар байни дигар миллатҳо номуси тоҷика пас задистед. Ба гуфтаи падари миллат, модар ватан аст, ватан модар аст. Ба ном блогеро бозян сари вақт аст. Барои чӣ ман срочно Москва омадам? Дар рӯи экран дидисен. Вақте ки ман бо кормандони МВД гап задам, срочно билет гирифтам. Ҳама шумо медонед, ки ман Идибекан дар территорияи Российской Федератсия заявление навиштагӣ ҳастам. Рӯзи ҷумъа қатъи муфаттиш ман вомехӯрам. А ҳафтаи дигар дар сайти Генеральной прокуратураи Ҷумҳурии Тоҷикистон як заявление дигар барои Идибеки Бохтарӣ. Канали Ояндаи миллат дар байни 2 сол бисёр корои хуб анҷом дод. Рӯзи ҷумъа интизор шед. Аз пеши муфаттиш мебурам, яке бутонем эфир мекунем. дӯстони азиз, ман эфири гузаронда наметавонам. Вақте ки ман хирсанд бошам, эфири гузаронда наметавонам. Ман ваъда додагӣ будам, ки Идибеки Бохтариро пеши пои модарои тоҷик сарша хам мекунам. Ман чӣ коре кардастам именно барои модарои тоҷик, блогерои тоҷик, блогерое ки дар территорияи Российской Федератсия ҳастем. зури ма дар территорияи Российской Федератсия мерасад. Модарои тоҷика чақа нашед. План Б Исоқов Айюб хапай, фикр накунед, ки Исоқов Айюб тарсид. План Б ва ҳар як сухантон ҷавоб медиҳед. номуси мара чақа нашед. Ба ном блогеро. Як ҷон ташаккур ҳамватанони азиз.